бо як ҷаҳон умеду орзу ва омӯлҳои нако як шаби пур аз хотиротро сипарӣ намудем ва бозам як субҳи зебову пурназокатро дар диёри тоҷикистони азиз пешвоз гирифтем. салому дуруду пайғому каломи ин субҳи зеборо ба ҳар яки шумо ҳадия месозем, бинандагони азизи телевизиони Баҳористон, ва ҳамин лаҳзаҳо ки субҳи зебои ватан фаро расидааст, пеш аз ҳама барои шумо таъби хушу болидаро таманно дорем ва умедворем ки субҳи худро бо як ҷаҳон хотирот оғоз кардед ва нақшаҳое ки давоми рӯз доред, албатта ки кӯшиш менамоед ба муваффақият онҳоро амалӣ намоед. хуб бинандаи азиз, дар ин субҳи воқеан ҳам зебо дар кулвори худ барои шумо чанд сюжаву бахшҳои ҷолиб гирифтем ки метавонанд ин сюжаву бахшҳо таъби шуморо борида гардонда бошанд. пас барномаи субҳгоҳии Сафои саҳарро пайгир бошед то аз бахшу сюжаҳои ҷолиб огаҳ гардед. хуб бинандаи азиз, фикр мекунам ки дар субҳгоҳон таъби худро болида гардондан ба манфиати кор аст ва дар ин субҳ бо ҳам як сурудро мешунавем ва сипас бармегардем. бозам якҷоя барномаро идома медиҳем.
нусхаҳо фикр мекунам, ки айни замон моҳҳову рӯзҳову ҳафтаҳо сипарӣ гарда истоданд ва бозам фасли тобистон барои мо наздик мешавад ва гармшавии ҳаворо низ мо эҳсос мекунем, ки ҳангоме ки аллакай субҳ аст, соат 7 ва ё 8 аст, хуб ҳаво оҳиста оҳиста гарм мешавад ва бинандаи азиз хаёл накунад, ки ин бахши обу ҳаво санҷӣ аст ва бояд қайд кунем, ки айни замон моро дар пеш бахши субҳона интизор аст ва гуфтанӣ ҳастем, ки дар ҳавои гарм кӯдакону наврасон ва хулас инчунин калонсолон наметавонанд хӯрокҳое, ки равғанӣ ҳастанд ва ғизонок ҳастанд, онҳоро истеъмол намоянд. бале дуруст аст ва бояд ки бештар кӯшиш намоем дар айёми гармо, яъне аниқтараш вақте ки ҳаво гармтар мешавад, бештар аз сабзавот ва мевагиҳои тару тоза истифода барем ва дар субҳ аз он кулчақандҳое, ки нисбатан бо равғани камтар омода мешаванд ва ё дар таркиби худ чарбуи кам доранд, истеъмол намоем. ва гулдухтарону бонувони азиз, фикр мекунам, ки ин бахшро бесаброна интизорӣ мекашидед. Пас марҳамат ин бахшро тамошо намоед ва нозукиҳои катбонугиро омӯзед. субҳатон бахайр, бинандагони азизи телевизиони Баҳористон. дар идомаи барномаи Сафои саҳар мо тасмим гирифтем, то ба шумо тарзи омодасозии чунии шириниро нишон диҳем. барои омодасозӣ ба мо 120 грамм равғани маска, каме шакар, 1 қошуқ намак, 1 қошуқ ванилин, 1 то тухм, каме маводи ковокунанда ва орд лозим аст. равғани маскаро гирифта бо истифодаи миксери электрикӣ онро лат мезанем. баъдан дарунаш каме шакар, 1 қошуқ намак, 1 қошуқ ванилинро андохта боз ҳам лат мезанем. тухмро рӯяш илова карда, ордро бо маводи ковокунанда омехта месозем. маҳсулотҳоро якҷо карда, онҳоро ба шакли хамир медарорем. даруни селофани қанноди қолабро гузошта, хамирро дарунаш ҷой медиҳем. акнун бо чунин тарз онҳоро рӯи табақи тафдон ба шакл дарорӣ карда, рӯи шириниҳо мурабборо мерезем. бинандагони азиз, моро мебояд то шириниҳоро дар ҳарорати 200 дараҷа даруни тафдон пазем. шумо низ метавонед аз ин дастурамал истифода бурда, чунин як субҳонаро баҳри оилаи хеш омода созед. бинандагони азиз, ин идомаи барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар аст ва чун ин лаҳза болои студия ман Само ва як духтараки бисёр ҳам дӯстроякро мебинед ва фикр мекунам, ки пай бурдед, ки бахши меҳмон аст манзури шумо. ва бинандаи азиз, чуноне ки мегӯянд, сухан аз даҳони луқмон хуш аст ва биёед аз иштирокчии бахши мо хоҳиш мекунем, ки худро барои шумо муаррифӣ намоянд. ман Исмоилова Забиниса, хонандаи синфи 4 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 6 ноҳияи Исмоили Самонӣ мебошам. ман дар муассисаи давлатӣ маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе таҳсили рақс мекунам. ташаккури зиёд Забинисо. ҳангоме ки шумо вориди студия шудед, ман аз як нигоҳ шуморо шинохтам, чунки шумо дар бисёре аз чорабиниҳое, ки муассисаи давлатии телевизиони кӯдакон наврасон баргузор мекунанд, ба таври фаъол иштирок мекунед
ва аллакай ба мову бинанда маълум аст ки шумо раққоса ҳастед ва тамрини рақс мекунед. Ҳамин тавр не? бале. хуб, биёед атрофи оне суҳбат мекунем ки шумо аз синни чанд солагӣ ба рақс рафтед ва тамрини рақс кардед? ман аз синни 6 солагиам ба муассисаи давлатии кӯдакон ва наврасон шаҳри Душанбе барои тамрини рақс рафтам ва ман устодам Имонбердиева Дилбар нозикиҳои рақсро омӯзонид. хеле хуб. Зебунисо мегуфтед ки пеш аз оне ки ба тамрини рақс равед дар хона худатон рақс мекардед, ба ҳамин рақс шавқ доштед? бале, ман дар хона хеле шавқи зиёд доштам. ҳар рӯз ман қариб ки кадом мусиқиеро ки ман мешунидам зери он рақс мекардам. модарам ин ҳунари маро дида маро ба маркази кӯдакон ва наврасон шаҳри Душанбе бурданд. хеле хуб. аз ин бармеояд ки модаратон бисёр ҳам шахси пурмасъулият буданд ва ҳангоме ки ин истеъдоди шуморо диданд, дарҳол хостанд ки ин истеъдоди шуморо рушду равнақ бидиҳанд. ҳамин тавр не? бале. акнун Зебунисо, инҷо мо зина ба зина мавзӯъро идома медиҳем ва инҷо мегуфтед ки аввалин бор кай ба рӯи саҳна баромадед? ман аввалин бор дар соли 2018 рақс кардам. кадом чорабинӣ буд? ман аввалин бор дар ҷашни Наврӯз рақс кардам. хуб, дар ҷашни Наврӯз рақс кардед, болои саҳна баромадед, натарсидед? Чунки шумо аввалин бор рӯи саҳнаи бузург ба фикрам баромада будед. натарсидед? ман камтарак тарсидаму, аммо худамро ба даст гирифтам ва худам ба худам гуфтам ки ман инро метавонам, ман инро бояд кунам. яъне худатон ба дилатон як қувва бахшидед ва болои саҳна рақсро хуб иҷро кардед. ҳамин тавр не? бале. хуб, ба ақидаи шумо рақси танҳо яка осонтар аст ё бо гурӯҳ? ба фикри ман ки рақси яка осонтар аст. барои чӣ маҳз яка? ҳангоме ки шахс болои саҳна худаш танҳо баромад мекунад, тамоми инсонҳо ба ӯ диққат медиҳанд. вақте ки гурӯҳӣ рақс мекунанд, мардум гурӯҳро аҳамият медиҳанд. ба фикрам рақси яка душвортар аст. бале. яки барои шумо осонтар аст? барои ман рақси яка осонтар аст, барои он ки вақте ман худам танҳо рақс мекунам, агар аз ёдам ягон ҳаракат баромад, ман аз ба ҷои вай боз ягон ҳаракати дигарро карда метавонам. вақте ки дар гурӯҳӣ бошад, онҳо дигар хел мекунанд ва ман дигар хел мекунам, ин хел безеб мешавад. ҳангоме ки шумо тамрини рақс мекунед, ягон ҳаракате ҳаст ки ба дили шумо бисёр ҳам наздик аст ва ҳангоме ки як рақсро тайёр мекунед, шумо мехоҳед ки анамон ҳаракат бисёр бошад. ҳаст ягон ҳаракат? бале. ҳаракати даст, пой? ин ҳаракат чарх задан, чархи зону, чархи миён мебошад. ана ҳаминҳоро шумо дӯст медоред? бале. барои он ки ин ҳаракатҳо хеле душвор ҳастанд ва ҳамаи раққосаҳо наметавонанд ин ҳаракатҳоро иҷро карда. офарин, яъне ҳаракатҳои каме ҳам душворе ҳастанд ки нағма аз ӯҳдаи онҳо мебарояд. ҳамин тавр не? бале. барои шумо душворӣ пеш намеорад? не. хуб, аҳсан. ва Зебунисо, ин лаҳза мегуфтед ки аз ана ҳамон раққосаҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон кор ва фаъолият карданд, мешиносед он раққосаҳоро? бале. Малика Қаландар ва Зебо Аминзода, Хайри Ватан ва ман ин раққосаҳоро мешиносам. устоди ҳозираи ман Фатҳуллоева Мисқол мебошанд. он кас низ Зебо мехироманд? бале. хуб, Зебунисо, ман болои мизи худ як газетаеро вохӯрдам ки дар он ҷо бисёре аз расмҳои шумо гузошта шуданд ва ин ҷо бо як сарлавҳаи калон Зебунисои зеби саҳна номгузорӣ шудааст ин сарлавҳа ва дар ин ҷо дар бораи шумо якчанд маълумотҳои хуб низ ҳаст. ва ин ҷо агар касе ки ин газетаро хонад, фикр мекунам ки аз ҳунари волои шумо бархурдор мегардад. ин газета соли чанд нашр гардида бошад? соли 2023. яъне ҳамин сол? офарин. бинандаи азиз, чун болои мизе ки дар назди Зебунисо истодааст, бисёре аз ана ҳамин
диплому ифтихорномаҳоро мебинед ва албатта дар болои мизи ман низ ҳаст, чунки зебинисо бисёр як духтараки фаъоле ҳастанд, ки бисёре аз диплому ифтихорномаҳоро ба даст оварданд ва ин миз тангӣ кардааст, ки ба болои мизи ман низ гузоштанд ва инҷо сипоснома ба худи Зебинисо ва ба волидайни ӯ супориданд. Хуб, биёед дар бораи ана ҳамин диплому сипосномаҳое ки ба даст овардаед каме сухан кунед. Аз куҷо ин диплому сипосномаҳоро ба даст овардед? ман аз озмунҳои ноҳиявӣ, шаҳри, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ онҳоро ба даст овардаам. хело хуб. Ба ғайр аз оне ки дар фестивал озмуни шукуфаҳои пойтахт сазовори ҷои дуюм гаштед, доред ҷои аввал? бале, дигар ҳамааш ҷои аввал аст. дар ҳоле ки шумо якто ҷои дуюм доред ва боқимонда ҳама ҷойҳои якум ҳастанд, ягон озмуни хотирмон буд ва ё сатҳаш баландтар буд? ин озмуни байналмилалӣ буд. дар онҷо рақибони ман бисёр буданд. онҳо аз ман хеле зиёдтар машқу тамрин карданд, аммо ман кӯшиш кардам ва сазовори ҷои дуюм шудам. Зебунисо дар интихоби либос барояд кӣ кӯмак мекунад? Муаллимаатон, модаратон ва ё бо табу завқи худ либос интихоб мекунед? дар интихоби либос муаллимаам Фатҳуллова Мисқол ва модарам Ҳакимова Машҳура кӯмак мекунанд барои интихоби либос. ҳангоме ки нав ба рақскунӣ машғул шуда будед, ҳаракатҳо барои шумо душвор набуданд? Масалан, ҳангоме ки мо намин наврасонеро мебинем ки ба рақс машғул ҳастанд, чархи зону кардан, чархи миён кардан, хулас гирди саҳнаи бузург давр задан кори саҳл осон нест. Бароятон душворӣ нест? вақте ки ман аввалин бор ба рақс рафта будам, ба ман каме душвор буд ва ман ҳар рӯз ба толори машқ рақс рафта кӯшиш мекардам, ки тезтар онҳоро ёд гирам ва бароям душвор нашавад. хуб, барои як ҳунарманд нотарс будан худ як толеи бузургу баланд аст ва бозам дар оянда бароятон муваффақият, як ситораи тобноке бошед дар самои ҳунару ҳунармандӣ. хуш омадед. ташаккур, ки маро ба барномаатон даъват кардем. ман аз даъвати шумо хеле хурсандам. бинандаи азиз, бахши меҳмон ба поён мерасад ва бояд қайд созем, ки меҳмони барномаи мо буданд Исмоилова Зебунисо, хонандаи синфи 4 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6 ноҳияи Исмоили Сомонӣ. бахшҳои дигар барномаи субҳгоҳи Сафои саҳар идома дорад. дар идома моро ҳамроҳӣ намоед.
бинандагони азиз, оё медонед ки худ калимаи алфавит аз ду ибораи англисӣ альфа ва бета гирифта шудааст? хуб, само ман пай бурдам ки аз ин далеле ки айни ҳол ту овардӣ маълум мешавад ки саҳифаи навбатии барномаи мо далелҳои ҷолиб аст ва бинандагони гиромӣ айни ҳол ин саҳифаи барномаро ки албатта барои мову шумо маълумотҳои ҷолиб пешниҳод менамояд бо ҳам тамошо мекунем ва ногуфта намонад ки саҳифаи навбатии барнома ном дорад далелҳои ҷолиб ва онро омода кардааст раъно Оймаҳмад ва ҳамкори мо. хуб, бинандаи азиз, бозам ин бахшро якҷоя тамошо мекунем ва дар худ ҳисси кунҷкобиро бозам зиёдтар мекунем. хуб, марҳамат, тамошо мекунем. صبح بخیر بینندگان عزیز. امروز مثل همیشه باز تصمیم گرفتیم تا شما رو با یک چند معلومات های جالب خود آشنا سازیم. با دقت بودن رو فراموش نسازید. تحقیقات ها نشان می دهند که ساکنان مصر قدیم اولین اختراعگران ساعت، کاغذ، کلید و خمیره دندانشویی می باشند. آیا می دانید در قلمرو ژاپن 17 ولکان عمل کننده موجود است؟ در پرچم‌های دولت‌های عالم از همه زیاد رنگ سرخ مورد استفاده قرار گرفته است، چون که رنگ سرخ رمز مبارزه و جانثاری است. آیا می‌دانید در دهان آدم زیاده از 80,000 نمود میکروب موجود است؟ آیا می‌دانید افلاس‌ترین دریا این دریای گنگا میباشد که در هندوستان واقع است؟ تحقیقات ها نشان می‌دهند که بسیاری از گربه‌ها با آدمان مویلبدار دغلانه رفتار می‌کنند. آیا می‌دانید هر سال قریب 1 میلیارد جانوران بحری از استعمال نمودن اخلات‌های پلاستیکی به هلاکت می‌رسند؟ طبیبان بر آن عقیده‌اند که دختران نظر به پسران تیزتر گپ زدن و خواندن را یاد می‌گیرند. آیا می‌دانید در عصر 15 آدمان فکر می‌کردند که رنگ سرخ قابلیت شفابخشی دارد؟ آدمان بیمار لباس سرخ می‌پوشیدند و خود را با رنگ سرخ احاطه می‌کردند. تماشابینان عزیز، اینها بودند دلیل‌های عجیبی که طول این روزها برایتان آماده نمودیم. بخش‌های دیگری برنامه صفای سحر ادامه دارند. баъзе аз инсонҳо дар худ лаёқа доранд ва дар хона масалан аз чизҳои нодаркор ягон чиз месозанд. хусусан духтарон аз ҳамон муҳраву ришта ва дигар маҳсулотҳо метавонанд ягон дастмона, чала ва ё гӯшвор инчунин ороишотро низ омода кунанд, вале онҳо фикр мекунанд ки ин ҳунари онҳо назарногир аст ва онҳо дар ягон ҷое он ҳунари худро ба намоиш намегузоранд ва шояд ҷое рӯйдоде шавад ва ана ҳамин ҳунари онҳо рӯи об барояд ва онҳо аз ана ҳамин ҳунари худ бифахранду дар оянда тавонанд ки ин ҳунари хешро рушду равнақ бидиҳанд. вале воқеан ҳам баъзе одамон ба истеъдоде ки доранд худашон на он қадар боварӣ доранд ва онро ба қавле хуб такмил ҳам намедиҳанд, беэътибор мегиранд. бале агар онҳо кӯшиш намоянд, талош намоянд, метавонанд ки ҳунари худро албатта сайқал диҳанд. воқеан ҳам беҳуда намегӯянд ки рӯ намеорад ба хони ҳеҷ кас соҳибҳунар, боғбон ризқи худ аз пушти гулистон мехӯрад. ҳар кас ки ҳунар дорад, талош мекунад, албатта метавонад ки дар ҷомеа комёбу муваффақ шавад. ва фикр мекунам ки на ҳар як инсон ба қадри ҳунари якдигар мерасад, чунки дар урфият гуфтаанд ки қадри зар заргар бидонад. бале, бинандагони гиромӣ, мақсад аз гуфтаҳои боло ин пешниҳоди саҳифаи ҳунаромӯзии барнома аст. хуб, ба навор таваҷҷӯҳ мекунем, боз ҳам бо сохтани як ашёи нав ошно мешавем. марҳамат.
бинандагони гиромӣ хаста набошед. барномаи субҳгоҳии сафои саҳар идома дорад. Само, ман инҷо мехостам ки барои мо ва барои бинандагон албатта ҷудо кунем чанд лаҳзаеро барои таъби хушу болида ва мехостам дар оғоз як латифа аз забони шумо бишнавам. бозам ин чиз ба души ман хуб боке нест. аз уҳдааш чӣ қадаре ки мебарам ба мон андоза метавонам нақл кунам. хуб далер дар мактаб на он қадар бо баҳои хубу аъло мехонад ва ҳар як ҳамсинфи ӯ аз кирдори ӯ бохабар буд ки на китоб мехонад, на дафтар дорад ва на бо худ қалам дорад. муаллима ӯро аз мизаш ба қаҳр мехезонад, мегӯяд ки хуб дар ҳоле ки ман барои ту ин қадар заҳмат мекашам, дарс мегӯям, барои чӣ ту фанҳоро намеомӯзӣ ва дарс аз ёд намекунӣ. имрӯз барои ту як суоли осоне медиҳам ки ин дарсро дирӯз ва имрӯз такроран гузашта будем. баъд муаллима мегӯяд ки кани гап зан, ман мешӯям, ӯ мешӯяд, онҳо мешӯянд, ин кадом замон аст? баъд далер бо ана ҳамон як ғурур мегӯяд ки муаллима, ин замон дар субҳгоҳӣ аст. яъне чӣ гуна? мегӯяд ки ман мешӯям, ӯ мешӯяд, онҳо мешӯянд, кадом замон аст? мегӯяд ки муаллима, ин замон замони субҳгоҳӣ аст, дар субҳ ҳама ки хестанд дастурияшонро мешӯянд. воқеан беҳтарин латифа буд ва бинандагони гиромӣ чанд лаҳзае бо ҳам як саҳнаи ҳаҷвиро тамошо мекунем ва сипас барномаро идома медиҳем. марҳамат. бачаҳои азиз, шумо ба ин даргоҳи илму маърифат омадед. муассиса маъқул шуд? акнун ки омадем чӣ кор мекунем мо дар ин муассиса? мехонем. офарин бачаҳои азиз, дарси мо ба охир мерасад. имрӯз ҳозир ҳама аз ҷомо мехизем, ҷуздонамонро мегирем ва ба хона мерем. дар роҳ эҳтиёт мекунем, ҳамроҳи падару модаромон меравем. майлаш бачаҳо? бале. хайр бачаҳои азиз. хоҳарҷон, шиносоӣ бо муаллимат ба ту маъқул шуд? бале. ба худат ягон дугона пайдо кардӣ? бале. бигӯ ки дар мактаб бештар ба ту чӣ писанд омад? занги танаффус. чӣ? ҳаёти мо инсонҳо ба табиат вобастагӣ бениҳоят зич дорад. аз ин рӯ ҳар яки моро зарур аст ки дар баробари зиндагӣ кардан дар ин муҳити солиму созгор ҳатман ба мавҷудоти он эҳтиром гузорем, махсусан ба растаниҳо ва ҷонварон. фикр мекунам ки агар шахсе дар хона ягон ҳайвонро парвариш намояд, ба ҳаёти дигар ҷонварон диққати ҷиддӣ медиҳад ва мехоҳад ки ҳамон маълумотҳои навро дар бораи ҳаёти онҳо биомӯзад. вале воқеан ҳам бинандагони гиромӣ, имрӯз барои ҳар як инсон зарур аст ки ба мавҷудоти зинда, махсусан ҳайвоноти нодир ки дар табиати мо мушоҳида мешаванд ва имрӯз ба ғамхорӣ ниёз доранд, албатта барои ҳифзи онҳо камари ҳиммат бубандем. бинандаи азиз, фикр мекунам ки аз гуфтаҳои волалакай пай бурдед ки ин кадом бахш аст? бахши ҳаёти ҷонварон аст ки айни замон бароятон пахш мегардад. бинандаи азиз, ин бахшро бо диққат тамошо намоед ва ба табиат нигоҳи дилсӯзона дошта бошед. субҳ хайр бинандагони гиромӣ, дар нашри навбатии ҳаёти ҷонварон ба шумо якчанд маълумотҳои ҷолиб доир ба ҳайвони хеле зираку чолок рӯбоҳ маълумот хоҳем дод. рӯбоҳ
ҳайвони даранда буда хеле зираку чолок мебошад. Бачаи рӯбоҳ нобино ва нотавон таваллуд мешавад. Рӯбоҳ дар саросари ҷумҳуриямон хеле васеъ паҳн шуданд. рӯбоҳ аз 4 то 6 рӯбоҳча таваллуд мекунад. Дар фасли тирамоҳ рӯбоҳчаҳо калон мешаванд ва оилаи онҳо ба ҳар сӯ пароканда шуда тӯъмаи худро ҳангоми роҳ рафтан пайдо мекунанд. зимистон танҳо зиндагӣ мекунанд. хӯроки асосии рӯбоҳҳо хояндаҳо ба ҳисоб мераванд ва инчунин меваҳоро низ истеъмол мекунанд. муинаи рӯбоҳ хеле зебо ва пурқимат мебошад. аз рӯи намузи зоҳирӣ рӯбоҳи сурх ба гург хеле шабоҳат дорад. дар собиқ мамлакатҳои иттиҳоди шӯравӣ 8 намуди даррандагон ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон бошад 3 намуд рӯбоҳ, гург, шағол мавҷуд мебошад, ки ба оилаи кафторшаклон мансубанд. инҳо буданд якчанд маълумот доир ба ҳайвони зираку чолоки табиат рӯбоҳ. инсонҳо ҳамеша ба муҳаббат, дӯстдорӣ, садоқат, рафоқат, эҳтиром ниёз доранд. пас мо бояд кӯшиш намоем, ки ин ҳамаро ҳеҷ гоҳ дар зиндагӣ аз даст надиҳем. нақшаҳои неке ки барои оянда дорем, пойдевори онро бояд аз имрӯз мустаҳкам гузорем. ба ҳаёти кӯдакону наврасон бошад диққати аввалин дараҷа диҳем. бинандагони азиз, ҳамаи ин шароитҳоро барои иҷрои нақшаҳои бузургу созгор танҳо истиқлолият, ободӣ, озодӣ, сулҳу рафоқат метавонад барои мо муҳайё намояд. аз ин рӯ меҳри ватан дар қалбҳо ва гуфтани оёти шукрона бар лаб метавонем ин ватанро самимона дӯст дошта барои ободиаш саҳмгузор бошем. бале бинандагони гиромӣ, тӯли чанд лаҳзае бо шумо будем дар барномаи субҳгоҳии сафои саҳар ва ин ҷо барои мо ишора доранд, ки вақти ба барнома ҷудо гардида ба анҷом мерасад. бо шумо будем тӯли чанд лаҳза гурӯҳи наворбардорони барнома, коргардони барнома Само ва ман Нусратулло. ҳамеша саломату сарбаланду саодатманд бошед. то субҳи дигар, хайр.